куштини миллӣ яке аз варзишҳои суннатии мардуми тоҷик ба шумор меравад ки он миёни мардум аз маҳбубияти хос бархурдор аст. Дар доираи фестивали бозиҳои миллии варзишӣ аз намуди куштини миллӣ мусобиқаи вижа рӯи даст гирифта шуд. Рақобатҳо дар 8 вазн дар маҷмӯаи варзиши кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифтанд. ғолиби вазни 60 кг Муслимбек Каримов шуд. ӯ дар даври ниҳоӣ бар Ҷамшеди Нуралӣ ғолиб омад. дар охири ниҳои вазни 65 кг Абубакр Боқиев бо Азамҷон Нуриддинов қозмуданд ки ниҳоят ғолибиятро Абубакр Боқиев ҷашн гирифт. дар вазни 70 кг ба Эминов Шерзод касе баробар шуда натавонист. ӯ дар вохӯрии даври ниҳоӣ ҳам Азамбекзода Сарварро мувоҷиҳаи шикаст намуд. дар вазни 75 кг Шукронов Қоим ғолиб омад. Расулов Умар ҷои дуюмро ишғол кард. беҳтарин натиҷаро дар вазни 80 кг Амир Ҳамза Исмоилов ва Забир Ҷумаев ба даст оварданд. Назаров Ҳақназар ҷои аввали вазни 90 кг-ро ба худ ихтисос дод. ӯ дар финал Эмомалӣ Мусофировро шикаст дод. дар вазни 100 кг Раҳматуллои Фаррух ва Рашид Зиёбеков беҳтаринҳо эътироф шуданд. дар вазни ҷамъи 100 кг бошад Муҳаммадалӣ Муҳаббатов бо Ҷалолиддин Муҳаммад Юсуфӣ қувозмуда Муҳаммадалӣ Муҳаббатов сазовори ҷои аввал шуд. хотиррасон мекунем ки даври муқаддамоти мусобиқаи мазкур дар толори гӯштингирии донишкадаи тарбияти ҷисмонӣ ба номи Саидмуин Раҳимов доир шуда буд. ҳамзамон дар даври ниҳоии мусобиқа ғолибиятро дар 5 вазн донишҷӯёни донишкадаи тарбияти ҷисмонӣ ба номи худ муҳр заданд. мавриди зикр аст ки дар заминаи сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли дуюм аст ки дар ҷумҳурӣ фестивали бозиҳои миллии варзишӣ баргузор гардида сарпарастии онро президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бар ӯҳда гирифтанд. ба барномаи фестивали бозиҳои миллии варзишӣ намудҳои гӯштини миллӣ, чавгонбозӣ, шиноварӣ, вазнабардорӣ, дастхобонӣ, дав ба масофаҳои 200, 400, 800 метр, шоҳмот, бандкашӣ ворид гардиданд.